салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако навори имрӯз аст анаминам буд абая платья хулоса супер аксия грандиозни аксия духтарако ини апамуда ҳаста талашона бинен абая мешад ёки просто кардиган мешад тоза турецкия духтаро качестваш аҷоиб буд хушрӯ сета ранг дорад нархш чанд сомонай 1000 сомонай духтаро и оригинал шаҳиди шовка ӯзбекистон ва бишкек нест хулоса 1000 сомон сиё дорад сафед дорад бирӯза дорад размерош ай чанд то чандай як то 4 яке размери калонанда хулоса бирӯзои бад бежвичай бежвичай сафед несте ина духтарако нигоҳ кунен кадомида махбулай марҳамат ватсапи савдогар дар экран нависен ба духтарако неи абаёшон 550 будана ҳозир арзон кардагиян ҳозир духтаро арзон кардагиян 450 сомон шудаги ё тоза турецкиян духтаро качестваш аҷоибот хушро мешуи ягон чи намеша айнами сиёсар кардаги то охирша ҳамахе арзон кардагиян то вая баллотиви цвета ба духтарако и болода ё чандиян апа 450 юм шуда 450 сом абаёи боло 450 сомони кадагиян духтаро баъд суроға духтаро бозори корвон 9 дарвоза магазин чанде 39 магазини 39 духтаро доставка нодорам 1200 сомон будан ламираж 1200 ба духтаро 850 сомон кадаги ипекои тоза турецкия ӯзбекистон нестан духтаро ё качествашон аҷоиб буд хушрӯй нигоҳ кунед ина духтаро фирмаи ламираж хайл фирмаи ламираж ҳама медона ки и брендия духтаро да ҳама ҷо 1000 ҳам ҳастай ҳатто хулоса 850 сомон кадиян каси дар кори марҳамат размеро ҳаст доставка ҳаст ҳам ба шаҳрои Россия ҳам дохили Тоҷикистон духтаро ёро чанди карде ина 1000 сомон шудаги духтаро 1400 буд 1000 сомон кадагиян диден духтаро и болом 1000 сомони не болошам 1000 сомон духтаро каси доставка дар кори марҳамат метавонед рақамҳои савдогар занг заден ёки ай наздик омада бинед